Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуб ҳастед, тинҷи назир? Шаҳри Казан, чӣ ҳол дорӣ, бародаро? Қандам ҳастӣ ҳамиҷо, бародаро, аҳлбайт, хештавор. Чӣ ҳол дорӣ? Бахшиши зиёд, задуматься кардем. Ҳаминҷа шаҳри Казан нест ягон бачаҳое, ки агар бихоҳед суҳбат кунед, дар телеграми Бобоҷон 88 ссылкаи ми эфира пафтам. Будуред, иншоаллоҳ, суҳбат кунем, бародаро. Рӯз саид, ҷумъа муборак, саломат бошед. Эфир даштем, алҳамдулиллаҳ. Ассалому алайкум, ай ноҳияи Абдураҳмон Шомӣ. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Саломат бошед, бародари қандам. Хуб, бачаҳо, хуб ҳастед, тинҷи, корҳои ҳама тинҷа, назе? Прическа сӯзад. Бале, прическа меҳнат кардем, азоб кашидем. Як сари кал корида корида нем, хеле мӯи сар задем. Алҳамдулиллаҳ. Самин, Самини. Бале, салому алайкум. Эшон айноми ту гап задем, скидка накардан, 100 000 гуфтам. Не, бародар, хато мекунӣ. Як кадме ҳастӣ, мегӯ, ки айноми, агар аз номи ман суҳбат карда бошӣ, албатта скидка мекунанд. Ина бидуро дами эфир ку, агар скидка накарда бошанд, ҳозир ами сумитра ман бармегардонам, бародари азиз. Ина ман мардакам, дар мобайни мардакҳо сухан мекунам. Мешава, ба ҳамин договорились? Закончили операция, да, сестра? Прикол, ҷои мега аз ҷои Абдураҳмони Ҷомӣ. Бачаҳо, дар рӯи экран бизанед та, то мардум бисёртар бироянд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародар, дар бораи мӯи сар камтар маълумот медодем. Бародари азиз, ширкати Оғуз Медиа, ки аз ширкатҳои бонуфуз, алҳамдулилла, бачаҳои туркмен, турконе, туркмен, бачаҳои намозхон, бачаҳои худотарс, алҳамдулилла, кор мекунанд, шукр, мӯҳ мечаспонанд. Яъне ки вобаста ай донорский, донорский чай, паси сар мӯҳ дошта бошад, кал нашта бошад то поёна, албатта, 100% мӯи сари шумо, иншоаллоҳ, мебирояд. Я этапа дорад, ду этапа. Ай 70 000 то 140 000. Ай 140 000 боло нест. Но вақте ки шумо занг мезанед, гав мезанед, ай номи Бобоҷон 88, албатта шуморо 20 000, 30 000 скидка мекунам. Боз ҳамҷа бародар касе гуфтааст, ки скидка мекунад, не, итари гап нест. Касе суҳбат карда. Ба он хотир мегӯм, ман дар эфирам ссылка м дар телеграм будро, агар доказать ки бародар ки дар ҳақиқатан тара скидка накарда бошам, 100 000 шуморо ман бармегардам дар инҷа. Салом алейкум, салом ва раҳматуллоҳ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Апа, чӣ хел шумо, наст, тинҷ? Апа Гавҳар, дар эфир то дуромада метавонӣ дар телеграми Бобоҷон 88 парфтагим ссылка будро суҳбат кунем. Ай ҳаҷ омадӣ? Мушкилоту ҳал шид иншаалло? Гап надорам. Саломат бошӣ, дӯсти азиз. Это пациент куда пошел? Он еще, он там кушает, да? А, все. Раҳмат, шукр Аллоҳ. Хуб. Худованд соз боша, апа Гавҳар бой. Шумо алҳамдулилла, апаҷон, хубем, тинҷем, шукр, дар ҳамин ҷарроҳием, дар ҳамин ҷа дар ҳамин ширкати Оғуз медам, мӯи сарчаспони кор омадам, ҳамҷа ҷарроҳӣ карда, оператсия карда, шаҳр ба шаҳр мегардем. Он рӯз дар Ростов на Дону будем, он рӯз дар Москва, имрӯз Казан, бо иншоалло Питер мерем. Бобоҷон, ман 10 та машини китра доказать метавонам. Биё, хуб, Рустам Файзалиев, ки эфир бехейтирам намешавад, будро якташа ақаллан, ки як машине киша, 10 таша не. Ассалому алайкум. Ҳоҷи, рост бугӯ, чанд зан дорӣ? Ҳамин масъалаи зан ба хотири Худо ҷавоб напурсем. Ба хотири Худо гуфтам, Али Холов, ҳамин масъалаи ман беҳози ҳамин зан безорам. Илтимос, ҳамин зан пана дафт кунед. Ҳамин зан чандта дорӣ, панҷта дорӣ, сета дорӣ, дута дорӣ, гум кун ҳамин зан. Боз ҳамин зан мегӯянд, сарам вайрон мешавад, гум шуд. 15 та бугӯ ака. Аллоҳ баракатон диҳад. Навай ҷарроҳӣ бурмадем, ай ҷарроҳӣ, бародаро, навай оператсия бурмадем. Шӯхӣ мекунам, саломат бошӣ. 100%, бародар. Ассалому алайкум, бобоҷон. Хубе, алҳамдулилла, соз. Ассалому алайкум, ака Миралӣ. Хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Саломатӣ хуб, ака Миралӣ? Олям Люблино де, мо ҳо Люблино дар ҷои кор мо ҳиҷома мо ҳамаш ҳамонҷа, бо худам дар чиям. Ҳозир дар шаҳри Казан ҳамҷа оператсия омадем. Бародар, пересадка дар шаҳри Казан аст? Бале, омад дар шаҳри Казанам. Кадмед ки бачаҳои дар шаҳри Казане, биёй ҳаминҷа худам ҳозир ҳаминҷа нарх навото скидка кати рост кунам, биёй мӯҳотона сар бича. Чӣ мегӯянд, саротам мӯ кунем. Пир шиди, дига чо мекунем мо сара дига? Не, не, тари хато, ай гапҳо хатоанд. Шукри Аллоҳ, ака Миралӣ бошӣ. Ин гапҳо хатоанд, пир шиди чӣ корш мекунӣ, старо мекунӣ? Не, ин гапҳо дурӯғанд. Чӣ? Э, бошааллоҳ. Хуб, бобоҷон, чӣ оператсия дорӣ? Чӣ да будем? Ҷарроҳии мӯи сар да будем? Халос кардем. Москва чепчик пекчик муддат буд. Нав халос кардем, алҳамдулиллаҳ. Ака, чанд сум? Ай 70 000 сар мешавад то 140 000. Э, брат, как вы? Закончили? Сидите, сейчас я покажу. Просто лицо так закрой, чтобы глаза не видно. Ты не будешь разговаривать, не будешь. Вот так держи просто. Не, лицо вот так держи. Ну, чтобы... Ну, ничего. Все нормально. Вот это брат сейчас в Узбекистане сделали операцию. Вот чуть-чуть поверни сюда. Бачаҳо, ина ду этап аст. Ду этапаш инҳа. Якум этапаш, бародаро, ина пеш буд. Сколько? 7 месяца назад, да? 7 моҳ пеш буд, иҷара часпондан, пас шимон. Ина баъди 7 моҳ ақибша часпондан. Бибине ина чӣ хел хушрӯ омада. Ина и ҷое ки докабастагӣ, и ҷои докабастагӣ чия? Ҷои муҳа чиндагӣ. Ин доктор Давлат, брат, как вы? Как прошло операция? Сколько часов прошло? Операция? 5 или 4? 6 часов операция продолжался. Вот сейчас, алхамдулиллах, брат себя чувствует хорошо. Покушал. Покушал, да? Сейчас покушал и потихонечку поедет, будет красавчик. Вот. Сколько лет тебе? Да, 29-30 лет это, брата. Аллоҳ баракатун. Извини за беспокойство, брат. Ина бачаҳо, ами хеле на иҷа ҳуҷраи мо, кабинети устоли мо. Ина бачаҳо, и ҷои операциони мо. Ҳамаша нишонту метим. Пускай это звук убирает, а то сейчас авторский дает. Где песни играет? Здесь? Уберите, пожалуйста. Ина и ҷои оғоз медай, бародаро, дар ҳамиҷа. Дар ҳамиҷа гузарондем операция. Инози операциягоҳ мо нишон метиҳем. Ҳама ба сари баланд, ба шароити хуб. Ина ҳози ҷарроҳихонамо гузарондем, ина хел. Иҷа больница, беҳад больницаи хуба, ина комната персонал. Дута операция, бигем, ҷарроҳихона дора. Ина ҷарроҳихонаи дуюмаш, ина бачаҳо. Шаҳри Казан метавонӣ ба дили хат биёӣ. Ба дили ба ҳазур бародар. Салом алейкум. Чо видеоро партофтӣ, ту обрӯи тоҷик пас кардӣ, ту бояд намепартофтӣ як видео, акачун. Кадом видеоро партофтам? Кадом видеоро? Кадом видеоро партофтам ман? Кадом видеоро партофтам миллати тоҷика шарманда кардам? Ҳамеша мана бигӯ. Ҳа? Не, кадом видеоро гуфтасти, бародар Юсуф Маҳмад Расул? Кадом видеоро? Ман агар ҳамун видеое ки занҳои тоҷик дар шаҳри Россия, намедонам, дар Ростов буд, як Нижний Новгород буд, курпову курпачаҳои тоҷикия. Чӣ хеле дар Тоҷикистон дар сари сим, дар рӯи санго мепартоем курпачаҳоро, авто метем, ҳамаёро гуфта бошӣ, вая ман партофтам барои ҳамҷара бо қайд кардагим ки шояд ин модар хато карда бошад. Илтимос, сад илтимос, модарои азиз, чунин курпаву курпача дар берун набуро. Иҷа Россия ҳай қонуну законои худша дора. Хуб, илтимос гуфтам, напартои. Ҳамин хел гуфтам, нагуфтам? Охи вай нигаҳ кун, бародари азиз Муҳаммад Юсуф, вақте ки бачаи тоҷик гӯшта, ту гӯшта бира дар ҳам қассобхона майда ки бугӯ ки майдаш ки битим. Гӯспанда киште дар берун талхаи ӯ одам мекафад, дар берун гирифте гӯспанда киште, и урусо ҳеҷ чизо метарсанд. Гарчанде ки ин запрещено нест, мақсад дар ислом ки бояд дар берун накушӣ. Аммо ман дар мақсади видеонаворӣ гузоштани ман ин буд ки модаро хато накунӣ. Баъзе модаро ай намефаҳмидагишо мекунанд, яъне нест ки бо беақланд, хиёл мекунанд ранги Тоҷикистон, не ки ин чунин нест. Ҳозир ҳамин урусҳо дандуноши тезкарагӣ нисбати фақат мигрантҳо. Мигрант чӣ кор кард, мигрант қапид, мигрант зад, мигрант изешид, ҳамун съёмка карда. Ҳатто дар ягон детский площадка, дар ягон углакш намоз мехонем, чӣ қадар негатив против мо гап мезананд. Мақсади ман видео партофтан ин набуд ки ман пас бизанам ягон модара, ягон тоҷика. Мақсад аз ин буд ки накунед чунин хатогиҳо, накунед, модарои аз эҳтиёт бошед. Мақсад аз ӯ навор ҳамин буд, тамом. Ягон чи ба худу пасзании тоҷик набуд. Ман наоборот гуфтам ки модарои азиз, чунин хатогиҳо накунед, халос. Ман гуфта шудам, модарои азиз, накунед чунин хато. Бибин, занаки тоҷик гирифта курпаву курпачаро дар детский площадка, ҷое ки кӯдакҳои урус бояд бозӣ кунанд, курпаву курпачаша партофтай. Занаки урус гирифта съёмка карда дар группҳош партофтай. Дар группҳошу партофтай. Ки ина бибине, мигранти ҳамин хел. Ман гуфтам, модаро, чунин хатогиҳо накунед. Ин навори мана шояд 100 000 дид, 200 000 дид, аммо ай ҳамин 100 000 ду занакам агар ду модарам ибрат гира, ман алҳамдулиллаҳ мегӯм. Алҳамдулиллаҳ мегӯм. Ба кадом хотир? Ба хотири оне ки як модар мефаҳмад, дигар курпаву курпачаша намепартояд. Дар берун бародарон мебинанд, гӯспанда намекушанд дигар. Охи талхаи бачаи гудаки арас мекафа, вақти хуна да берин мекишӣ. Ҳатто мо дар вақт дар шаҳри Красноярск, город Канск кор мекардем, гови ҳамун мусафеда гӯспанша мехаридем, мегӯ дар иҷа накиши, бире дар ҷое мекиши, бикиши, дар пеши ман накиши, ман метарсам. Ай хун метарсам. Бо кӯдакҳои вай гӯспанда гирифта, ан меқадар тавара гирифта, майда карда, талха ё мекафа, мега пад чӣ гапай? Не бигзор ҳозир мана бад мебине, бигзор ганда мекуне, баъз неправильно мефаҳмӣ. Не, ман уҷа ҳам дар он наворам қайд кардам, ки шояд ин модаре ки чунин кардааст, аз нофаҳмоӣ кардааст. Аммо модаро чунин хатогӣ накунед. Курпаву курпача ё кӯдак шав тар мекунад, мақсад моам гудак дорем ку. Яъне ин шояд аз нофаҳмоӣ карда, шояд ин мегира мерава, чикор мекунад, уҷа мепартояд, ҷазир мекунад. Но мақсад аз ин пас задани миллати худмо нест. Действительно ин кори бад аст, ин кори ҷазир аст, ки яъне дар давлати бегона, дар давлате ки аз ин чизо нафрат доранд, дар ин давлате ки ҳозир нисбати именно ҳамин миллати тоҷик мигрант гуфта пастбаландӣ мегӯянд, гуфта истодам накунӣ. Ман бад нагуфтам, бад накардам. Ман ба худо бад тамоман накардам. Ман гуфтам модаро азиз, чунин хатогиҳо накунед, ба хотири Аллоҳ чунин хатогӣ накунед, курпаву курпачаро напартоед дар беруну афтов мекунем. Албатта ба ҳам хотир Аллоҳ сабр мубти, Аллоҳ кунад ки ватанро обод кунад, оҳиста оҳиста аз ҳамин ҷа кӯчида равем. Дуо кунед ки Парвардигор корҳои хуб ватани мо бой шава, ватани мо мақсад тенҷ обод шава, ватани мо корҳои хуб пайдо шава, ки оҳиста оҳиста ин модарон бародарон раванд. Мақсади ман ҳамин қабл, дӯстони азиз, ба хотири Худо ман бад нагуфтам, бад накардам. Дуо кунед Парвардигор. Бибинед, давраи карантин буд. Вақте карантин шид, то як хелму то 100-150 ҳазорро чикор кардем? Билет харидем, паридем, Тоҷикистон рафтем. Киҷо рафтем? Тоҷикистон. Вақте ки Путин эълони мобилизатсия кард, ҳатто гражданиёму гирехтанд ки ҷанг набаранд, киҷо? Тоҷикистон рафтем. Барои чи Туркия нарафтем? Барои чи Ӯзбекистон нарафтем? Мо тоҷикем, ватани обод дорем, бояд Тоҷикистон бирем. Баъзе худо нишонате бародарои афғонмо агар яке бомҷа бошанд бишнаванд, сахтшон нараса, баъзе маҳал дар ягон ҷо сахтшон менанд, наметавонанд киҷо бираванд, барое ки дар давлат чу ҷанг, толибо, конфликти байни ва ё мо ба ӯ давлат кор надорем, аммо бечора намедонанд киҷо бираванд. Мо бояд шукр кунем ба Худо. Ман лицемерия дӯст надорам, кунлесӣ намекунам, аммо мо шукр кунем ки ватани обод дорем. Як мушкиле дар муҳоҷират мешавад, чикор менанд? Киҷо ватани худмон мерем. Ман гуфта истодам, ҳо дар ватан, дар қишлоқ, мо ҳамаон сағиро қишлоқем, дар қишлоқ калон шудем. Додармо шав агар тар мекард, модармо мегирифт ҳамун курпачаи, агар грубам шав мезидагия, дар сари санг афтов мекард, дар рӯи кӯчи афтов мекард, дар сари сим ё дар рӯи нок себ. Аммо иҷа дигар давлатай, бояд пафенай, бафенай, ба ягон қавр боло дар ҳамон хона чӣ корш кунем, ҳама кунем то дар берун набароримш. Медунам иҷа негатив бисёр мекунанд, гапи бад бисёр мегӯянд. Аллоҳ дардтона набинам, на хейтерота, на бародарота, на хоҳарое ки ҳамҷа мана гӯш доранд. Бадам ҳаст дар иҷа, некам ҳаст, душманам ҳаст, дӯстам ҳаст. Душмани асосии шумо душмани ман нест, ягонтаи шумо. Шуморо ягон каса душман намешуморам, ба хотире ки душмани ман фақат миллати яҳуд даҷҷол аст. Яъне ки Изроил душмани мусалмоне, тамом. Тоҷик ба тоҷик душман шида наметавонад. Ҳо зарар мерасонад баъзе маҳал, барои ки сера оно мусалмонем, тоҷикем, дар як ҷо не, дар як ҷо чикор менем. Ба ҳамон хотир бародаро, ман мегӯм дардтона набинам. Вақте дард дар вуҷудат мебиёяд, ҳамчунин чизҳоро мебинӣ, баъд чикор мекунӣ? Шояд баъд ҳамон маҳал бигӯ як бобоҷон буд, гоҳ гоҳ мегӯ ҳамин гапҳош рост буданд. Ба ҳамон хотир бародаро накунед. Ба ҳамон хотир бародаро накунед мегӯм. Не чистить будете здесь? Давай, я ухожу, сделаю. Нет, я спокойно, сестра, все нормально. Я на эфир сижу. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуh. Пожалуйста. Ба ҳамон хотир бародаро азиз, Ҳарчи наге, ҳарчи накунӣ, ҳаракат кунӣ, ки пас назанӣ, битунӣ дастгирӣ кунӣ. Бибинӣ, дар ягон қишлоқи дур мерӣ, дар ягон райони Россия мерӣ, ҳатто як кафе, ҳатто як чойхона мебинӣ ё ки як чизи тоҷикӣ мебинӣ, оҳ, мегӯй, тоҷикӣ. Ҳатто як мошин мегзара, номри тоҷикӣ дора, оҳ, тоҷикай, мегӯй, тоҷикоан, хирсанд мешавӣ. Бояд ҳамавақт ҳамин пешравии миллати худмонро бихоҳем. Пеш агар 5-10 сол пеш фикр мекардем, тоҷикҳо ҳама мо дар ҷо стройка, дар ягон чизои ҷазир бисёр кор мекардем. Ҳозир бисёр тоҷикҳо, алҳамдулилло, 60%, 70% тарафи бизнес гузаштем, бизнесҳо дорем, шукр. Бо оҳиста, шукр. Ин ҳозир ман тоҷикам, ман тоҷики шумоём, ман тоҷикам. Гарчанде шаҳрванди Россиям, ин маънӣ надорад, ки ман миллат. Ман гарчанде шаҳрванди Россиям, ман тоҷикам, ман бародари шумом. Алҳамдулилло, ягона блогер, ягона тоҷике ҳаст, ки дар ширкати ҳами Оғузмедиа, яъне ширкати бонуфуз, ини мӯи сарчаспонӣ, ман официально кор гирифтем, шукр. Ман ҳозир, бигем, личный водитель ё ки шофёри ҳамин генерал директори ҳамём. Кадом шаҳре бирава, қатиш мебарам, дар ҷарроҳиёш метурам. Ин шӯхӣ надорад, ин чиза бигзор ҳоз баъзе шумо неправильно мефаҳмед. Саломат бошед. Ба ҳамон хотир ина мӯи сар часпондем дар ҳамиҷа. Мақсад ина, шукр, кор карда, миннат намекунам. Бачаҳое ки ҳамиҷа мӯи сар часпонда истодиянд, фоидааш лично ман расида истода. Баъзеш ки мана дида бошанд ё дар ҳамиҷа бошанд, ман скидкаҳои хубшо мекунам. Ман мисол мегӯям, як мӯи сарчаспонӣ 140 000 бошад, агар аз номи ман гап зананд, 20 000 скидкашон кунанд, ман ҳамаёро 120 000 мешавад, 140 000 бистча бигирӣ, ман ҳамаёро метавонам дар 100 000, дар 80 000 бикунам операция. Мақсад яке арзушон кунам, роҳҳош ҳастанд, бигум шу чӣ хел кунед, ки то шуморо скидка кунанд. Аммо мутаассифона аз баъзе беақлҳому, ҳама не, аз баъзе беақлҳому метарсам, ки бо меоянд дар ҳамин туркмено, дар ҳамин одамое ки мана бовар кардиянд, дар ҳамин кор хабаркашиё, ки ба лавзи бизӣ мекунанд, ки бобоҷон ам хеле кардаиста. Ё албатта баъд мегӯянд, шумо те клиентҳоро чой хеле мефаҳмонӣ. Метарсам, ам баъзе шиносои ҳастанд, мегӯм, шу дар 120 000 не, дар 80 000, дар 70 000 мегӯм, чӣ хел бугӯ, чӣ кор кардан дар кор, ки арзунтат кунанд. Не ки метарсам, бародаро. Ба ҳамон хотир, бародаро, ҳама вақт дастгири якдигар бошед, ҳама вақт. Бобоҷон, бародар, кай мара ҳиҷома мекунӣ? Ҳиҷома кор мекунӣ, бире, бародаро. Бародаро, ҳамин кадмет ки ҳамиҷа намехоҳӣ, негатив нанависӣ, бад нанависӣ, надорои смс накунӣ, бире аз дими корот. Ман ба ягон тат бад накардам, пас нагуфтам, ба ягон касот кор надорам. Бисёри шуморо паси экран медонам, ки паси экран инсонҳо шудагианд, аммо иҷа ҳама душномоӣ мекунанд. Ҳамаи тоҷик нестанд, албатта, дигар миллатҳо ҳастанд. Чӣ гӯям, ки нагуфтанам беҳтар. Забон дар даҳон посбони сарай. Shu ashaqdan qilib, nima, свет bir boqib qilaversana. Лестницада tushibmi? Havo. Bo'ldi. Mana qildi. Mana. Коля Таҷик чӣ шид? Ассалому алайкум, як билет дар кор шида бои Фаридунда. Бачаҳое ки барои бои Фаридун мегӣ, иншоалло, мо рӯзҳои наздик эълон мекунем, 30-та билет метиҳем бепул, иншоаллоҳ. Наворои хуб мекунем масъалаи Фаридун Одилов. Ман дар ҳамун видео рӯи экранда рақами ватсап мондагим, занг зане, ба ватсап занг зане, билетҳоро бигире, пока арзонанд. Кине имрӯз ҳоз чанд шуд? 21-ум ё якум? Имрӯз якум. Билетҳо қимат мешаванд бои Фаридун да, бачаҳо, ва пока арзонанд, 850, 1500, новобаста ҷойҳо доранд. Аслан Раҷабов, Аллоҳ лаънат кунад ҳамо касе пули масҷидам хӯрда ва таҳматшам. Удалить чӣ накард ки, хоҳар Аряна? Бародаро, удалить накунед, хоҳиш мекунам, удалить накунед смсҳои мардумо, мо бигзор дилошро холӣ кунанд. Илтимос, удалить чӣ накунед смсҳои мардума, мунш бестанд. Салом, бачаҳо, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Мо ҳарчи кардем, ба хотири Худо, ба хотири қиёмат. Номрои мо 937 733 93 93. Мӯи сар, бародаро, ин ҳа рақамҳоро дар поён дидӣ, инҷа Ариана нависта ки 904 604 85 70. Ҳамин номрои чиян? Мӯи сар часпон. Шаҳри Санкт Петербург, шаҳри Казан, шаҳри Москва, Дубай ва Ӯзбекистон. Ҳамаш як рақаманд. Бачаҳое ки дар шаҳри Уфа якум этаптона кардед, дуюм этап метавонед биёед дар шаҳри Казан кунед, ки ба Уфа бигем договоршо қатъ кардан, аммо раҳпули туда обратно шуморо метиҳам, бародаро. Бародаро, масъалаи Колия Таҷик мегӣ, масъалаи Колия Таҷик ягон хабаре нест. Касе ки мега, дурӯғ мега, ягон на маргшу, на мирдаш, на зиндаш, ягон чи маълум, яъне ки без извест пропавший. Вақте ки, яъне ки нопадид шид, бехабар, яъне дар ин ҳолат чӣ метуроя? Метавона вай бигреза, ба ҷо шава, метавона плен биғалта, метавона мирдагӣ боша, метавона ҷанг оли давом дода иста боша. Ин пока номаълум ай. Наге масъалаи Колия Таҷик набурорем. Блогерро хоҳиш мекунам, накунӣ, бачаҳо, нисбати ин бародар. Падару модарша зиғ накунӣ. Салом, бачаҳои Панҷакент. Аллоҳ лаънат кунад каси суми колияро хӯрда ва тамача бадбахто қадар бас тама накунӣ, айбай болай. Иқадар бадбахте. Охи ҳамин ягон касе ҳаст бидори ҳамҷа бига ки мардак, ина ман фалонӣ доказа дорам ки суми колияро хӯрдӣ. Мард ҳаст ягонта? Иван, раҳои арзон кардани мӯи сар ай пеш биё суҳбат кунем. Барои ман метарсам, бародар, дар ин эфир гуфта наметавонам. Ака Бобоҷон, сум мӯи сарчаспонӣ ай 70 000 то 140 000. Нигаҳ кунед, рақамҳо дар рӯи экрананд. Дар ватсапи ҳам ё сартона аз чор тараф сурат бигиред, па хито ита нагири, ина ита бигири, айс айс не. Ягон каса бугӯ чор тараф сурат бигиред, дар ватсап парто, айташ аз нӯи Бобоҷон 88 бугӯ. Фаҳмидаисте, аз нӯи Бобоҷон 88 бугӯ, шуморо то скидка кунанд. Гарантия ҳаст, пожизненно. Парвардигор умртонро дуруст кунад, биёед мӯи сар часпонед, шахсое ки имконият шароит доред. Сестра, можно ваш телефон один минута? Один, телефон ваш, один звонок делать? Я на эфир, а то мне звонят, звонят без остановка. Фаҳмо, акаҷон, кадом на номер да броем? 937 733 93 93. Работает, да, это? Баланс есть, да? Да. Аканик 996 Yaxşı. Yine burada çok elektrik. 14. Ака, ҳамо калид зеб медод. Чӣ шид 3000-а? 3000-а чӣ? Салом алейкум, салом. Чӣ гап мегирезӣ? Чӣ гирехтам, бародар, ман? Ай гап чӣ гирехтам? 25. Ой Фартун билет чанд сум? Ай 850 сар мешавад то 5000 бародар. Ёрдам мекардӣ 3000 урусӣ. Дар ҷое ба шумо кие? Дар ҷое ки мо шуморо кӯмак кунам? Алло. Хуб, доктори чӣ худут ака? Доктори чӣ худут? Ман худам аслан фелшерам, бародаро. Медбрат ҳаст, бо фелшер мешавад. Э присад ай бест ма тра ягон гапи бад нагуфтам. Хайриддин, бахшиш, ай сар савол табити ки ман ҳукм дар телефон буд. Ай сар савол табити, бародар. Ман пурсидам ки пурсидан айба чия пурсидан айба, бародарҷон, гӯш мекунам. Вчера добрый человек умер с города Канибадама. Э чени бобоҷон шидан дилу гурда дар ко. Саломат бошӣ. Это вы Магриб читали, брат? Уже пришел время, да? Нет, я Аср читал, но Магриб не читал еще. Сейчас я попрощаюсь людей тогда. Дар Тоҷикистон метавонӣ ёрдам карда? Ҳамиҷа дар WhatsApp навис, ҳамиҷа чанд ҳаром мега иямаш. Хуб, чӣ? Ҳамиҷа чанд ҳаром мега уё я мошенника. Ҳамин доруҳое ки мефурӯшанд ба медитсина ҷавобгӯ ҳастанд? Кадом доруҳош? Ассалому алайкум, прическа чӣ хел? Соз, тинҷ, ман қатишон споридум даврум ки доказать кунем. Чӣ спориди, бародарҷон, нафаҳмидам. Хайриддин, ҳами пра банависта. Ассалому алайкум, ин ҳами хел, ҳами хел, ҳами хел полный, ман полный ҳами Хайриддин тра бихонам. Ака, салому алайкум, давление ман мехеза, УЗИ кардам, ҳама ҷоим созай. Давление ҳисоби гирда мешава ё ки ҳисоби зан? Ҳами ду чиз. Ҳами гирдаву зан давление та мехезона. Бисёр занҳои ҷакҷакия дар назар дорам, модарое ки меҳрубон хуб ҳастанд не. Дар WhatsApp навистам ака, хар хӯриша может ответить что? Ассалому алайкум, ягон ёрдам карда метавонед, ака? Наворос чӣ Новороссийскида риск кардагием. Одамои риск кардагия не. Э бача, тура пурсидим ки худат мошенник ё не? Аллоҳ лаънат кунад мошенника ва туҳматча. Беҳтарин ҷавоба, Хайриддин. Да, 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 хорошо, хорошо. Мисол кисталҳин эпидемия ба медитсина ҷавобгӯ ҳастанд, бародарои азиз, ба шарте дар ҷои ҳамун режими гуфтагӣ фурӯшанда мондагиянд. Салому алайкум, ака, шумо пешравӣ шумо. Салому алайкум, саломат бошӣ. Человек умер с города Канибадам. Хорошо, Закирака Шоуров, что мне делать? Ҳоҷӣ, интизор мешавам занги шуморо. 937 733 93 93, 937 733 93 93 дар WhatsApp навис. Окей, тамом, ҷавоб ма гирифтам. Беҳтарин ҷавоб. Да деда гузат фалон. Аллоҳ лаънатат кунад, Фирдавс. Я сколько раз помогал, ты неужели никакие деньги можно собрать? Для чего собирать? Если человек умер, у нас есть посольство, консул, может туда обратиться, бесплатно отправляет. Если у него семья проблема, обратитесь, мы собираем деньги, поможем. Ну, мне звони на телефон 937 733 93 93. Не, айсои зан, зан яъне ки агар модарое ки халал мерасонанд, баъзе занҳое ҳастанд ки сарои майнои сари шавҳара мехӯранд, аморо дар назар дорам. Ака, ягон духтури шинос дорем? Ака, беҳади бад ғам додааста. Чӣ касал ғам додааста? Ҳоҷӣ, салому алайкум. Алайкум салом, бародари азиз. Ака, аҳамият натӣ. Эҳтиёт кун, бобоҷон. Майлиш, хуб. Э ака, шурӯъ бухон. Навис чӣ Новороссийск Новороссийский да мондагим, ягон ёрдам метавонӣ карда? Чӣ ёрдам кунем, ҷони ширин? Ещё раз повторим номер телефон, пожалуйста: 937 937 733 93 93. Акаҷон, Ландкрузери реклама мекунӣ? Иншоалло, иншоалло, Ландкрузера реклама мекунем. Агар имрӯз партиш 3 миллион гуфтиш, ҳамаи боша, реклама мекунем, фақат вақт дар кор. Ака, чӣ ба шайтон мегӯен? Ака, чӣ ба шайтон меган? Хаем, касе шайтона шайтонаш меган. Агар ки ман нагӯям, мегӯм: Алло лаънат кан шайтона ва шайтонгӯ. Ака бобоҷон, хеле бандаи хуб, иншоалло, Худованд ҳидоят мекунад. Мошенник дар монанд нест. Ака, мара як касал ғам метиҳад, дар куҷо табобат мешавад? Чӣ касал охи? Доктор Илёс Солиев мегӯяд, доруҳои эпидемия паста зарар доранд. Чӣ хел фаҳмем, шумо мегӯед? Не, зарар доранд барои баъзе бачаҳое, ки на барои табобат мехӯранд. Нигаҳ кунед, асал табобат дорад, асал табобат дорад дар ҳолате, ки чени доругӣ бихӯрӣ. Агар ки зиёд хӯрдиш, вай дигар хирок мешавад. Ҳамчунин эпидемия паста ҳар шаб пеш аз хоб камтарак мехӯрӣ, қошиқча, барои простатита. Аммо бачаҳои мо мезанандш барои ҷогаи хоб, яъне барои ҳамхобагӣ кардан. Бибинед, чӣ қадар фарқият аст. Барои чӣ вақте ки мо эпидемия пастар ё ки м плюса ё ки макнум плюса метиҳем, хабардор мекунем: зан дорӣ ё надорӣ? Агар дошта боша, мегӯем, ки хайне, ин қадар доза бихӯ, агар возбуждатам кард, оилат қатитай. Агар ки бига, ки не, оилам нестай, дар Тоҷикистоне, мегӯем, ин ин қадарак бихӯ, ки яъне дар таркибаш возбудитель дора. Фаҳмиде судӣ? Аз хуш мерам, даҳонам маҳкам мешавад, меафтам. Шумо аз ҳисоби шояд нерви боша, бародар, муроҷиат кунед ба духтури невролог. Ман духтури невролог, ман ами фелдшерам, дар ҳамиҷа камкам мӯи сар мечаспонам, халос. Ака, ҳаста ягон? Ака, касалӣ кан ғам додаеста? Касали кам додааст, барои анализ споре, вобаста ба он касал, яъне ки риоя кардани хӯрокҳо, режим. Асали касали қанд, не, сахарный диабет, бародаро, ҳамия фаромӯш накунед, ки ин чи аст? Касале аст, ки дар Парвардигор ягон тад нашавад, агар кашид, як ҳаёт дигар азоб мекашид. Ширинӣ бояд нахӯрӣ, ну, чизои муайянша дорад, ки ҳамун профессионалои худи духтури худш мефаҳмонад. Барои простатит пурсидем, мега, фоида намекунад. Мекунад, бародар, ака, ман намедонам, баҳс наме. Доктор Илёс беҳтарин шахсе, доктори беҳтарине, аммо намедонам, ки вай дар шояд ама дар ҷавоби ягон кас чӣ ҷавобе гуфта бошад. Салому алайкум, чӣ гапе, беҳтарин одам? Ака, давление ман мега. Фаҳми давление ки боша, бародаро, охир врач ҳастай, ҳисоби гирда, ҳисоби дил, ҳисоби рагҳои хунгар танг шидан давление мешавад. Як бор рави, давление то бини, анализҳои общего биспорӣ. Ака, давление ман хеле ғам зестай. Ина пеши доктор Илёс рафт, пеши профессор Зиёратшо рави, бародаро, як лечение гире. Ҳар як инсон ҳамин мисле ки мошина ходовой мекунӣ, 6 моҳ баъд, як сол баъд бояд як бор анализ биспора, вуҷудша тоза куна, яъне ки як обновить хуб кунед шумо. Салому алайкум, ҳамин суханҳои Муҳаммад Шарипов дар бораи шумо мегӯянд, рост? Ба хотири Аллоҳ, чӣ дараҷа ҳақиқат дорад? Муҳаммад Шарипов, яъне См Шарипова дар назар дорӣ? Ман корш надорам. Ҳамун шахс мега, ки бобои лангарӣ ё ки Рамазон мана туҳмат карданд, ки и хелу хел, баҳси байни хичонай. Бахш пурсанд, чӣ кор кара, накара, намедонам. Аммо бобоҷон чӣ гуноҳ карда? Бигеш, ки ҳамиҷа бидроя. Шумо гарчанде гӯш мекунӣ, ман намегӯм гӯш накунӣ, ҳамаи тоҷика дастгирӣ кунӣ. Як бор бидроя, ман дар вай се бор дуромадам, доказать кара натунист. Ман чӣ зарар расондам ба вай ва ба халқи тоҷик? Бидроя, доказать кунам. Ҳақиқат надорам, бародар. Ассалому алайкум, соз як кас, алҳамдулилло, хуб тин. Қатами шерои нар чақчақ дорум, бародаро. Вақти намози шом гузашта истодай, намози шома бихонум. Мардуми шаҳри Казан, биёед, ман дар ҳамиҷа ҳастам, пока мӯи сартонро бичаспонам. Кадме мӯи сар мечаспонӣ, рақамо дар поёни нами Ариана навистагишона скриншот кунӣ: 904 604 85 70. Буга, аз нӯи бобоҷон 88 салом. Хуб, ба дили пур, ягон ташвишӣ накунӣ, беташвиш, ягон ташвишӣ накунӣ. Инҷа доктор шиштагӣ. Доктор, можно вопрос, да? Здесь около 300 или 500 человек ждут, говорит, чтобы сколько гарантий есть. На пересадка волос, как этого, ну, относитесь, это остается до конца жизни или выпадает? Остается. И, ну, 98-99% будет. Если у вас донорская зона позволяет, донорская зона хорошая, без проблем. То есть это гарантия есть, иншаллах. Гарантия. Дай Аллах вам здоровья, брат. Бачаҳои азиз, Худованд хайртон тия. Ман намози шумо бихонем. Ина духтар гуфт, гарантия ба дили пур. Рақамҳо дар рӯи экран, скриншот кунед. Аз номи Бобоҷон 88 салом мегӯяд, ки то шуморо скидка кунанд. Иншоалло, дар хизмати шумо ҳастем. Мардуми шаҳри Казан, мардуме дар Уфа якум этапа кардан, дуюм этапа метавонед уже дар чи, дар Казан бикунед. Барои дар Уфа договор тамом. Москва, Санкт Петербург, ҳама ҷо як рақам дорад. Рӯзои, иншоалло, ба ҳамин моҳ то охир ша ё ки моҳи дигар дар Тоҷикистонам кушода мешавад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Худованд нигаҳбонту. Ягон калима баъд гуфта бошем, бахшиш. Ассалому алайкум.